Хоб, ана иҷода шуба мешава ба сементи сафед. Ози ҳамаша нишонтон тием аввал, баъд ҳолате ки тайёр шуд бо нишонтон метиҳам. Шикатур кардагие тамом. Дароза часпоно, дарозакино хобан шудан. Ҳамаи шикатур мо ҳам чати задани омадагием. Ина бетонош ҳеч кардаги нест. И тарафа бетонша ҳеч намекунем, фақат наминеми якум нишон додум пеша ҳамира мекунем, углора стойка мекунем. Баъд на ин масъалаи анаи тарафша то номҷара, она то номҷара наи бетона мега ки гуфта будем ки ира шикатур куна. Мега чи хеле шавам хе бизанаш ки маърака дорум, вақте нест. Хулоса ки на шикатур чанд квадратай чен накардам, хечон меган таги 100 квадратай, 90-тай, 90 чандтай меган. Хак бо чен мекунем, ози баъд шурӯъ мекунем ба заданаш. Оз клеёнкаҳои гирдар трезара мезанем. Инами якум слоя, якум слоя ина задан сар кардагием, задисем. Инами сементи сафед, қими бехтагӣ, инами сатилода об, қими семент 6 ба 4, шашта семент, чорта қим дар сатил мерезӣ ба мекоӣ мезанӣ. Анаку буко мекоӣ. Ҳолати торкият ина меқапӣ ва қафони полностью. Дар бораи видео дорум, информатсияш ҳаст, ай тамошо кунем, мефаҳмед. Азиз, шубаи сементи сафед ки мо дар борааш бисёр информатсия кардагем, дар ҳами каналам ҳаст тарзи задан ҳама кораш. Мақсад шубада чанд намуд карда мешавад. Масъалаи рисункоша ина я намудаш. Акай Наврӯз, ҳамун тунукара ҷошта хоб ку, ҳамун сокилиш битова. Хоб, инаи углоша хеле кардагим, сокилоша дига хи кардагим ва гирд дар триздаша се тараф задагим. На нишон метиҳем. Короче, 110 квадратай общий. Бози нарх расход намоша мегим. Инам хел мешавад. Баъзе одамо крошкаш мегӯянд ба сементи сафед, аппарат маппарат зада мешавад. Хай, дида бошед агар. Хоб, инаи пеши хона буд, наи бетонакош қати иш бари хона ҳай. Иҷода бо иморат мешавад, чизе мешавад, ман намедонам. Короче, иш сокилша бо хоҳиш хонадор накардем, гуфт ки накунем. Хулоса, ина пеши хона, баъд неи бараш, неи тумбошай хел. Хоб, инам хе ба сементи сафед, қими крупный, об чӣ қати карда мешавад. Ҳамирам 100% шушта мешава. Ини тарафаш ина бетонша шикатур кардаги набудан, гуфт ҳамхе бизанаш, ҳамхе кардем. Хоб, ина то нумҷара задагишем таги 110 квадрата, яксад чанд квадрата, хулоса 100 квадрат зиёдтаракай. Стойкаша нехи кардагим, рисункаи гирда трезаша ай пеш нишон додум. Ҳамирани шушта мешавад 100%, гарант шиқатӣ. Метавонед ба мақсад насос включать кунед, ба шланг бушоед. Хоб, ҳар он хеле мехоҳед, мешоедш, мешавад. Иё шӯбаҳои сатилакиҳое ҳастанд ки мақсад ҳар цвет ки мешава, аям ӯ задагим. То ин инҷара задагишем. Ина аки выбори хонадор ки ҳастай, мақсад ҳамира интихоб кардагием, мо ҳамира задагием. А так ҳозир травертина бисёр мезананд. Травертин беҳад балечик бисёр дорад, ҳама цвета ки мешава, модада ҳозир ҳама неибуд. Ҳами шӯбае ки мо пешниҳоди шумо кардем, видеоша дар бораш ҳозир гап мезанам. Пеши хона бирам, мегӯмтон ки нархи навош чӣ хелак. Ака арзонтон меғалтаву неки ай травертинда хуб нест, бигем мешава. Ина ҳамира мақсад 50 сомон дар квадраташ, ҳамаи чи шайхидма. Не бетона чизе бикунем, отдельный погони метр ҳисоб мекунем, деволара гулхои квадрат ҳисоб мекунем. Дар трезо минус намешава, ина ёра гири дар трезора рисункак мекунем, дар квадрат дохил мешава. Дар трезора минус кунем, ёра погони метр ҳисоб мекунем, қимат меғалта. Барои ҳамха гулхо ҳисоб мекунем. 50 сомон дар квадраташ, ҳамаи чи шайхидам немихе. Чи свет қати бихоем, наи гулоша гир дар трезоша мезанем, метиҳем. Ина номрои WhatsApp болои экран да муроҷиат кунем. Агар ки маҳсулота хонадор худаш бихара, квадратша 20 сомон мезанем, метиҳем, ягон проблема нест. Зиндаву саломат бошед. Наиби навори навбатӣ дар бораи шӯъбае ки дубликати ами чӣ мешава, крошка. Хулоса ки ина.